тренерҳо ҳам пурқувват шуда истоданд. Аз сабаби ҳамин бозӣ тактика инҳоро меомӯзанд бисёр вақт. Аз сабаби ҳамин хеле ҳам бозиҳоам бисёр чӣ мешаванд, натиҷаҳо яъне неожиданӣ мешаванд. касоне ки ҷуз мухлисӣ боз ба ҷараён ва натоиҷи сабқати ҷоми ҷаҳон дар марказҳои букмекерии душанбе ба умеди дарёфти суд шартгузорӣ мекунанд, мегӯянд пешгӯии бозиҳо душвор шудааст. бинобар ин онҳо ҳангоми пулгузорӣ эҳтиёт мекунанд. асосан гирем номумкин аст гуфтан, барои ки хеле он командаҳо пурқувват бисёранд ва номоянда бисёр аст, барои ҳамин номумкин аст гуфтан. беҳрӯз бобомуродов аз шартгузорони фаъол аст. ӯ мегӯяд медонад чаро дастаҳои маҳбуб дар сабқат шикаст хӯрданд ё дучори мушкилӣ шуданд. барои чемпион гирашда ҳама зур мезанад, кӯшиш мекунад ки якуб ҷойгир бошад. Рози ҳамаи командаҳои суд ҳамаш барои чия? Барои ки ҳамин якуб ҷой гирифтан. беҳрӯз мухлиси бекор аст ва бо шартгузорӣ мехоҳад ба як тир ба ду нишон занад, ҳам футбол тамошо кунад ва ҳам манфиати молӣ бинад. мегӯяд ба 80% пешгӯиҳояш бовар дораду то 20% хато карданаш мумкин аст. барои он ки пули бохташ ҳанӯз он қадар зиёд набуда, ҳоло таваккул мекунад. онҳое ки шартгузорони фаъоланд ва мехоҳанд бо масрафи калон суди бештар бигиранд, намехоҳанд бо тасаввурҳои кӯҳна болои бозиҳои нав таваккул кунанд.